наврӯз эҳёгари суннату арзишҳои миллии таърихӣ, ҷашни сол ва муттаҳидкунандаи фардои дурахшон. дар доираи тантанаҳои ҷашнии наврӯзи байналмилалӣ ва баҳори хуҷастапай дар ноҳияи фархори вилояти хатлон сокинон бо шукргузорӣ аз фазои истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва суботи сиёсии сартосарӣ ҷашни наврӯзи ҷаҳониро бо пешниҳоди намоиши дастовардҳо ва суннату оинҳои ин ҷашни таърихии бостон, ки рамзи умедҳо, фаровонӣ, ободонӣ, эҳёи табиат ва хушбахтӣ мебошад, бо ифтихору шодмонӣ аз ниёгони худ намуда дар рӯҳияи баланди идона таҷлил намуданд. аз баргузории наврӯзи хуҷастапай дар ҷашнгоҳи идонаи наврӯзӣ, ки дар сатҳи баланди муттаҳидкунандаи дӯстию рафоқат ва таблиғкунандаи эҳёи суннату анъанаҳои ҷашни наврӯзро дошт, аз чеҳраи сокинони саодатманди ноҳия маълум мегардид, ки қалби онҳоро эҳсоси гуворою фараҳбахш фаро гирифта, дар тафаккуру ҷаҳонбинии онҳо эҳсоси худшиносии миллӣ, инсондӯстӣ, дур сохтани кинаҳо ва расидан ба қадри зиндагию ҳифзи арзишҳои замони истиқлол маскан гирифтааст. тавре пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуда буданд, яке аз сабабҳои асосии мақоми байналмилалӣ пайдо кардани ҷашни наврӯз ин дар ҷавҳари он нуҳуфтани инсондӯстиву таҳаммулгароӣ ва парастиши некиву накӯкорӣ мебошад. воқеан таҷлили ҷашни наврӯз дар даврони истиқлол паёмовару оғозгари рӯзгори шоду хуррам, навиди бахту саодат ва фардои дурахшони кишвар мебошад. бояд гуфт, ки аз наврӯз то наврӯз дар ноҳияи фархор бо меҳнати софдилонаву созандаи сокинон раванди корҳои ободониву бунёдкорӣ вусъат гирифта, дар соҳаҳои мухталиф дастовардҳои зиёд ба даст омаданд, ки ин омил василаи хубе гардидааст барои боз ҳам беҳтару хубтар гардидани сатҳи некуаҳволии сокинон. имрӯз фахр аз он месозам, ки бо дастгирӣ ва ташаббусҳои бепоёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, наврӯзии мо дар тамоми дунё ҳамчун наврӯзи ҷаҳонӣ эътироф шудааст. мо аз он мефахрем, ки тоҷикем ва иди тоҷиконаи мо дар тамоми дунё ҷашн гирифта мешавад. аз наврӯз то наврӯз дар ноҳияи фарход як қатор дигаргуниҳо, як қатор навсозиҳо ба амал омад, ки зиндагии мардум марҳила ба марҳила ниҳоят хуб шуда истодааст. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикардам парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг даромад. баъд аз боздиди меҳмонон аз намоишгоҳ дар раванди баргузории ҷашни наврӯз ба 40 нафар аз оилаҳои камбизоат аз ҷониби бахши сабти асноти ҳолати шаҳрвандии ноҳия шаҳодатномаҳои таваллуд ва тӯҳфаҳои хотирмон тақдим карда шуд. зимни баромади худ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия иштирокдорони чорабиниро ба муносибати наврӯзи байналмилалӣ табрику шодбош гуфта, зикр доштанд, ки наврӯз аз бузургтарин ҷашнҳои таърихии тоҷикон дар тӯли мавҷудияташ арзишҳои фарҳангию миллии моро дар таркиби худ ҳифз карда, дар замони истиқлоли давлатӣ бо талошу заҳматҳои хастанопазири пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалиро соҳиб гардид. дар анҷоми чорабинӣ барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ бо шеру сурудҳои тараннумгари васфи наврӯз, зебоӣ ва ватандӯстӣ пешниҳоди сокинон гардонида шуд.